ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омадин ҳама каса ба канали ман. раҳмат барои дастгиритон духтаро. Лайк гуфтум, лайка дариқ надоштен, лайк монден, дастгирӣ карден. Саломат бошен, ҳамеша зиндаву сарбаланд бошен. Подписчикои азизи ман, навомадагиҳо хуш омаден. раҳмат барои ҳаматон ки мо 20,000 шудем. ҳамеша ҳамин хел дастгирӣ кунен. иншоалло чизои нав ба нав, наворҳои беҳтарин барои шумо пешкаш мекунам. барои дастгириҳои рекламатон саломат бошен дӯстони азиз. И кори нағзе, беҳад корҳои нағза ман барои шумо пешкаш мекунам ки и фирмаи Атомира последнее время рекомендоват кардистам барои шумо. Атоми кори хубай духтаро, коре ки ҳаст ки бисёр пул вложение намекунем. дар як моҳ шумо да 4 маротиба ойлик метия. ҳар ҳафта инами духтарак хоҳараки ман озодамо ойлик мегира. ози ман ойликош адамха нишон метиҳум бинен. ҳар ҳафтаи ойликаш ва дар як сол 2 маротиба харид мекуна. харидам ами чӣ мекунем? Фақат чизои даркорӣ, чизе ки барои шумо даркора. иҷада ҳам косметика дора, ҳам доруворӣ дора. доруош барои бефарзандоай аввалаш аллоҳай, баъд дуюмаш мо ҳаракат кунем. ячи сабаб мешавад. доруҳои беҳтарин дора. агар корам ки накунен духтаро, шумо метавонед танҳо фақат регистратсия кунед, доруҳоша харидорӣ кунед. барои худтон беҳад нағзай дору барои доғи рӯ дора, барои касали ҷигар дора. ҳамин тамоми дарда доруош ҳастай духтаро. шифодиҳанда аллоҳаи бо мо як чи сабаб мешавада. барои ҳамин шумо метонед ки дорувоша кремои беҳтарин дора. хаяки ӯ кремое ки барои рӯ, таҳти рӯра хушрӯ кардан аҷоиботай. ҳар як кремои зур дора. ба дорои харобшавак дора. ҳамаи чӣ дора духтаро. шумо метонед ки барои худтон харидорӣ кунед. корш осонай, корш дайхе вақт надорем ки ҳамун вақти муайян дар омада кор кунен. кадом вақте ки бекорен мешинен, кор мекунен, ҳам бо фарзанди худтона нигоҳ мекунен, ҳам бо як хӯроки бамазза мепазен. ҳамин дар хона шишта озодона кор мекунен духтаро. нами озодамо хоҳараки ман чанд бор шуд нами хел реклама мегира. корш пешрафтагиай оз директори калон шудагиай духтаро. баъд як канали зури дига дора. каналаша дар поён комментарияда закрепит мекунам, қатъи номерош мемонам. дар омада каналашам дастгирӣ кунен. як хоҳари тоҷика, як зани тоҷика маълумоти бештара, муфассалтар аз худшон пурсен. ҳамаи чиза доир ба кор мефаҳмонатон. бо вақте ки ваё ки кор мекунанд, бисёр секретоша медонанд. тарзи кори осонша, роҳҳои осонша барои шумо мефаҳмонанд. ҳамроҳшон кор мекунен. шумо ҳам соҳиби ҳамаи чӣ мешавед. нами занҳо кор кардестиян, ҳамаш ба маошҳои худшон гузаштестиян. аллакай дар тоҷикистонам ина ба наздикӣ кушода мешава. имсол нами 2024 кушода мешава. то кушодашавиша шумо метонед ки аллакай кора пеш барен, маошотона ҷамъ кунен. иншоалло бо маошҳои баланда сазовор мешавед. саломат бошед дӯстони азиз. ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ديم أنت. дӯстони азизи ман, бо хоҳиши чанд подписчик буд. подписчикои ма ира хоҳиш карда буданд ки торти наполеона ба мо рецептша пазен бо рецепти худтон. ва дуюмин наполеони меша ки дар канали ма ҳаста. якташ бо шакли чоркунҷаҳай кремш заварное. иш бо шакли гирд мебиёя ва кремаш сугушони молоко бо масла, сливочни масла қатъ мекунам духтаро. беҳад рецепти зурай нависта ё ягон ҷо сахранит карда монен. кай ки дар кор шуд ай ҳамин рецепт пазен. и барои як тӯю маъракада двайной рецепт мегирен калонтара шава. и барои як оилаи худтон ба мо лозимай 300 грамм маргарини 72% боло боша, пастша нагирен. чӣ қадр фоизаш баланд боша. агар тоҷикистон да бошен маргарини она қатъ кунен духтаро. она ҳам беҳад маргарини нағзаи туркияй барои хали
наполеон чизои песочни беҳад зур мебиёя. Духтаро ба ма як пиёла камтар об дар курай ки тухмаки дохтем нареза айлавои пиёла оби хунук дар холодильник монем камтар биста яхтарак шава ва як қошуқ уксус каме намак камтарак намак ҳамхел мепошем. тамом анамхел зуолара мешӯрем дига ҳичи мода дар кор нестай. тухми ма размериш калон буд. як пиёла як ангуштарин обуш камтар боша барое ки тухмаки дохтем айлавош нареза. ба мисли 200 грамм мешава обуш. маргарин 300 грамм ай духтаро ва ордуш 5 пиёла. ма описанида рецептша менависим ҳатман. иҷодам гап мезанам 5 пиёла ордай орда пур 5 пиёла пур мерезен элакча мекунен. баъд анамхел маргарина хунук мегирен тиёрка мекунен ба орд қати тиёркаш мекунен. 1 минута мешӯрен хамиртона. анамхел мекунама ка конвертик холодильник да мемонам ним соат дам мехӯра. вақте ки дам гирифт баъд гирифта ҷудо мекунем духтаро. ма 6 тақсимиш мекунам. 6 та корж мешава. бо астаткое ки ай ҳамо вақте ки кругли мебурам размери 26 сантиметр мекунам. шумо метавонед ки ба ягон тарелка размер кунен гирча ба корча мебурен. осонай. агар кальсио надошта бошен ягон тарелкае ки мувофиқи таби дилтонай ҳамихе калони размериш монда болошда ба корчам хел мебурен гирча тамом кругли шудан мегира. ма ҳами вақте ки зиёдиҳое ки ай барош монда буд дуташа пухтам ки духовкаи ма анами бароша сраза сирх карда мобайнша неҳоли. баъд дигароша бароша гирифтам хамира када мондам. бо рӯ гирифт як тай дига калон ҳамихел пухтам баъд барои крошкаш мондам. 6 та худаш ҳамихел ҳастай барои торт. 6 корж алоҳида барои торта ҳамихел аз бароша гирифта ҳамихел кулача када мондам. аввал дуташа пухтам ки духовкаи ма мобайнша монда сраза лавои ҳами крошкара сирхтар кард. баъди сирх шава хеле сухтагӣ метова. агар ни сухтагӣ нестай просто сирх мекуна сраза ҳаму мобайн мондагиу аввал бароша сирх мекуна. баъд дигароша ҳамихе чӣ кардам 4 тай дигаша хамир кардам мондам ба 1 тай дига ҳамихе калон пухтам баъд майда када крошкаша болошта пошидам. ма ба кальсио кадестам. кальсио беҳад кора осон мекуна сраза даже бурида мегтията. агар ки дошта бошем бохубай беҳад чизи нағзай ҳами кальсио. ина духтаро дар ҳарорати 200 градус ма пухтам барое ки духовкаи ма беҳад баландай. агар баланд монам ина бинед дарав сирх мекуна. якта дуташа аввал 250 кардам ки не сраза сирх кардак. баъд гирифтам 200 градусда мондам. нормали анамхе пухта додак дар мобайн мемонем байнда ки хушрубу паза. баъд мегирем анамхел кремша тайёр мекунем. сливични маслоро пешакӣ буровардам лоймак шудак. барои крема кремлёвски мегирам маргарин мегӯям бисёр одамон лекин ранги сливични масла маззаш беҳад нағзай. шумо метавонед ай ҳамо истифода барен. хай бо дигар давлатода бошен бо ҳастай маслоҳои нағз истифода барен. амихе лоймак шудагӣ буд. масламон бас миксер мезанем лат мезанем умуман намебура. вақте маска хунук боша анаму вақт мебура. баъд маска фоизиш кам боша 60% боша ва ё мебуранд. вақте фоизиш баланд боша мягкий сливични масла бори боша вай умуман намебура духтаро. ҳатман буроварда моне гарм шава мулоимак шава. згӯшони молокотонам бояд гарм боша. ҳардуш гарм боша. агар якташ хунук боша мебура. ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед духтаро ки якташ хунук боша ё сгӯшони молоко хунук боша маска гарм боша анам хел заданда аллакай мебура. ҳар душ норма температураш як боша ҳароратчон. ма бисёртар кардам крема гуфтам зиёдиам куна ҳеҷ гап надора барое ки анде камӣ накунам. бисёр кунам кремша. баъд зиёдӣ кард мемонам бо контейнерчада мегирам холодильникда мемонам. ягон чида даркор шуд истифода мебарам. креми қаймоқатиам боша меандозӣ болаззат мешава барое ки сгӯшонкаш бисёрай умуман намефаҳмем ки амҷа маска дора. бисёр чида истифода бурда мешава. ма бисёр вақт зиёдӣ куна мегӯм кремаму камӣ накуна.
дуюмбора кор вай зиёд накунам мегум зиёд мекунам. Иҷа шумо метавонед ки я маскаи ҳами 200 грамма ай ҳами кремлёвский гирен. Кремлёвский 180 граммай ба мисли бисёр маскаҳо 200 граммай. Баъд 2 банка сӯгӯшони молоко ё 500 грамм сӯгӯшони молоко. хоҳем кремтонам хел сер креми хушрӯ шава. баъд и торти Наполеон беҳад талабгорш бисёрай. И бо худаш чӣ хел бигӯм, ҳар як торт ба худаш бо як маззаи аҷоиб дора. ҳар як одам бо ҳар хел торта нағз намебинад. бисёриё Наполеони хрустяшия нағз мебинанд. анами Наполеони хрустяшия духтаро вақте заварной карден вай ҳеҷ вақт хрустяши намешава. ҳами то саҳараку май даҳак мешава, мешина питатса мекуна дар ҳами креми заварной муллоимак мешава. аҳози креми кардестем и хрустяши мекуна, как песочни меша, беҳад бамаза мешава. бисёр ана ин намуча талабгорш аста. ин рецептама барои шумо хостум нишон тием ки ҳамихе хоҳиш карден. ба хоҳиши шуморо ман ҳама вақт иҷро мекунам. чизе ки бо маъқулатон нависен комментарияда. видеоҳои оянда ман кӯшиш мекунам ки чизҳои мехостагӣ шуморо тайёр кунам бо рецептҳои осон, бо тарзи осон, ки ҳамаи мо пухта метонем. ҳаматон метонем духтаро. я мотиватсия меша шумода як чизе ки бамаза барои як зодрӯзай, барои як маъракаҳай беҳад лаззаташ аҷоибай. вақте ки шумо як маъракада мекунед, ами ҳози худаш як оилара ба ҳазир сер мекунона. бо маъракада ҳамира двайной, чизе ки ман гуфтагим двайной расход мекунед дар ҳами 600 грамм маска мешава, 5 пиёла орд не 10 пиёла орд мешава, 2 қошиқ уксус, 2 та тухм, ҳами хел ҳамаш зиёд мешава. торт бо калон меша. инам духтарои хушрӯи ма саломат бошен. барои дастгириётон беҳад комментариётона хондам, шод шудам. аллакай 20,000 шудем. беҳад хурсанд шудам ки ҳамихел подписчикои меҳрубон дорам бо дастгирии шумои ҳамаш. шумо метавонед анами вақт болоша ба ягон чиз сини поён ҷиқен ровни биёя. анамихе воздушни наиста мечаспая дигаришта. ман нахостам ки воздушни озод беста. баъзе ами Наполеон мепухтагиё аз болош тахтача қати меҷиқан полностью дарун медроя ба ровни ҳамаи ҷош як хел мешава. ба дарунаш хеле иш ба иш мечаспа. ман хостам ам хел озод беста. бинед хрустяшигиша, ковокиша дарунша бинед, слоёни дарунша бинед чӣ хел омадагия. беҳад худамда маъқул шуд. ҳай бо тайёр кунед, ба мазаша бо шумо гап занед. مرحبا يا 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 مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا. иҷода духтаро ман тарзи тайёр намудани пилмени худам тайёр мекардагия барои шумо навор кардам. ба мо оби ширгарм, намак ва як дона тухм дар корай барои зволаи пилмена шуридан. намакша камтар бисёртар андозем ки шӯрак биёя, беҳад тестатон хушрӯ мешава. орчам анамихе сахттар биёя. бинед чихиш сахтакай. бо ҳамихел камтар мушт мезанем ки ҳами тестамон эластични биёя. ҳамқай ки мушт задем ҳамиқа теста беҳад хушрӯ меоя. ҷая дастхати навор кардестам, як дастхати тестара вай мушт задестам. анамихе духтаро болоша ба салафан мепӯшонем, меиста. иҷода духтаро свет мурд бинед торикай аллакай тест зволара матуну кадам.
баъд ман бо як тарзи ини хел боло шуда ҳам хел мебурам, барое ки бу хел кунам бисёр исроф мешава хамир. Хел мебурӣ ҳамаш як хел мебиёя. Бинен фарш ами гӯшта худам ба блендер фарш кардам, пиёзшам ба блендер задам, ба мурч, зира, намак ҳамроҳ кардам. Ҳамаш анам хел вай шуд. Пиёзу гӯшт як хел шудаге. На нимша печондам духтаро, свет мурдагия дар плита кардаиста будам. Шӯрбош тайёр буда ки ҷӯшида иста буд. Свет мурд, коро мурд, дига мондумша дар як чиз то вай свет омадана. Баъд дига навор карда нашуд духтаро, иҷада ҷигорӣ пухтам, беҳад ҷигориро нағз мебинам. Бинем бу қандакай ҷигорӣ бамаззаҳай. Саломат бошен дӯстони азизи ма, ки то охири навора ҳамроҳи ма буден. Худованд нигаҳбонтон боша. Сарбаланду хонобод бошед.